ҷумҳурии тоҷикистон 2 марти соли 1992 узви Созмони Милали Муттаҳид гардид ва бо ҳамин барои рушди ҳамкорӣ бо ташкилотҳо, муассисаҳо ва ниҳодҳои тахассуси он заминаи устувор фароҳам омад. Имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон бо ин созмони бо нуфузи байналмилалӣ дар самту соҳаҳои гуногун аз ҷумла таъмини сулҳу суботи ҷаҳонӣ, мубориза бо таҳдиду чолишҳои муосири амниятӣ, ҳифзи муҳити зист, таъмини рушди устувори ҷомеа, ҳифзу мудирияти захираҳои об, ҳамкорӣ густурдаро ба роҳ мондааст. Дар зарфи 30 соли узвият дар Созмони Милали Муттаҳид Тоҷикистон дар баррасӣ ва ҳалли як зумра масоили мубарами ҷаҳонӣ фаъолона ширкат карда ташаббускории иқдомҳои бузург дар минтақа ва ҷаҳон гардидааст. Ба андешаи соҳибназарон қабулу амалӣ гардидани қатъномаҳо оид ба ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба масоили вобаста ба оби тоза ва истифодаи оқилонаи захираҳои обӣ, аз ҷумла соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар самти об ва солҳои 2018-2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор аз ҷониби Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид нишони боварию эътимоди ин ниҳоди бузурги байналмилалӣ ба кишвари мо мебошад. Иброз шуд ки доираи ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид густурда буда ҷабҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва бехатарии сартосариро дар бар мегирад. Иштирокчони ҳамоиш дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар раванди ҳамгироиҳо аз нақши устувори назарраси Тоҷикистон ёдовар шуда, мавқеи устувору созандаи роҳбарияти олии кишвари моро дар оянда ҳам таҳкимбахшандаи раванди муносибатҳои дуҷониба маънидод намуданд.